дар Истаравшани бостонӣ кам нафареро вохӯрдан мумкин аст ки дар наврасӣ ё ҷавонӣ дар мактаби гӯштини тарзи озод ё юнону румӣ тамрин накарда бошад. Наздик ба 90% кӯдакону наврасон ва ҷавонони ин шаҳр пироҳани намудҳои гӯштинро ба тан карданд. Ҳатто агар варзишгари ҳирфаӣ низ нашуда бошад ҳам болои майдони диловарӣ зиёд бар шудаанд. Дар ин шаҳри вилояти Суғ намудҳои варзиши тарзи озод ва юнону римӣ аз шӯҳрати махсус бархурдор асту ҷавонони зиёд майл ба ин риштаи варзиш доранд. Қаҳрамони барномаи мо ҳам яке аз тарбиятгирандагони ин макон асту ҳоло дар Амрико сӯи қуллаи мақсуд по мениҳад ва дар муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ ва панкратион 30 рақобат анҷом дода 28 ғалаба ба даст овардааст. ҳамакнун қадамҳои нахустини худро дар рақобатҳои ҳирфаӣ мегузораду барои расидан ба мақсади ниҳоии худ шабу рӯз тамрин мекунад. 4 июни соли 2003 дар шаҳри Истаравшан тифли чашм ба олами ҳастӣ бознамуд ки падару модар бо як умеду орзуи зиёд исмашро Анис гузоштанд. аз замони кӯдакӣ ин писарбача чолоку беқарор буд. давутозу футболбозиҳо дар саҳни ҳавлӣ пасандагӣ намекарду Анис дар хона низ зиёд беқарорӣ менамуд. волидайн хостанд ӯро ба толори варзиш баранд то энергияи зиёди худро дар тамринҳо сарф кунаду дар хона каме ҳам бошад оромтабиат гардад. Анис Абдуллоев низ чун ҳазорон зодаи шаҳри Истаравшан ба дунёи варзишиву варзишкорӣ маҳз тавассути намуди гӯштини тарзи озод шомил шудааст. Впервые меня привел в спорт отец в возрасте 7 лет. Я начал заниматься греко-римской и вольной борьбой, занимался 7 лет, потом перешел в бокс и в муай-тай, там занимался 2 года. После этого перешел в панкратион и в последние 2 года занимаюсь ММА. ҳамин тариқ Анис 7 сол дошт ки ба толори гӯштингирӣ рафт. дар давоми 3 сол пай тамрину омӯзиш буд то он замоне ки аҳли оилааш ба Федератсияи Русия кӯч бастанд. барои Аниси 10 сола дар ибтидо зиндагӣ дар кишвари бегона мушкил буд, аммо ӯ боз ҳам найли варзишгар шуданро дар сар парвариш медод. ҳамин буд ки дар Федератсияи Русия ба риштаи бокс машғул шуд. гӯштини тарзи озодро ба бокс иваз карданаш сабаб дошт, зеро толори бокс наздики манзили зисти онҳо буд ва боксро низ дар зиндагии 10-солаи худ таҷриба кард. баъд аз 3 соли машғулиятҳо хонаводаи Анис боз макони зисти худро иваз карданд. онҳо ин навбат ба шаҳри Калининград кӯчиданд. Аниси дӯстдори варзиш боз маҷбур шуд ки намуди худро иваз кунад. ин навбат ба риштаи муҳорибаҳои омехта майл пайдо кард. ин наврасро зарур буд ки боз дар шаҳри нав ва шароити нав худро мутобиқ намуда ҳама чизро аз нав шурӯъ намояд. дар Калининград ӯ боз ба тамрини гӯштини тарзи озод машғул шуд. давоми 2 соли дигар дар ин риштаи варзиш тамрин намуда дар мусобиқаҳо ширкат меварзид, аммо дар ин миён намуди муҳорибаҳои омехта шӯҳрати ҷаҳонӣ касб мекарду ҷавонону наврасонро аз даҳо риштаҳои варзиши дигар мисли оҳанграбо ба худ мекашид. дар миёни анбӯи зиёди ҷавононе ки ба ин риштаи варзиш гаравиданд, Анис Абдуллоев низ буд ки боз тағйири намуди варзиш кард. Поджимайся. Вот. Вот. Давай, давай, давай. Ножки заканчивай. А ножка где? После атаки ножки. Встречайте, Анис Абдуллоев! ин навбат гӯштини тарзи озодро ба муҳорибаҳои омехта иваз намуд. ин ҷавон ки аз мактаби хуби намудҳои гӯштину бокс гузашта буд, зуд дар муҳорибаҳои омехта натиҷа нишон дод. ӯ дар аввалин иштирокаш дар чемпионати вилояти Калининград ба дарёфти унвони қаҳрамонӣ даст ёфт. дар вазни сабук Анис 7 маротиба унвони қаҳрамониашро дар вилояти мазкур ҳимоя карду дар ин миён дар мусобиқаҳо аз рӯи намуди панкратион низ баромад мекард. дастовардҳои ин ҷавони қавииродаи тоҷик
дар намудҳои варзиши гӯшти тарзи озод, бокс, муҳорибаҳои омехта, бокси тайландӣ, панкратион ва греплинг назаррас мебошад. ӯ дар ҳар намуде ки тамрин кардааст бар ҳарифон зафар ёфтаасту дастболо. ҳавору ҳаваси қаҳрамон шуданро дар қалби кӯчаки ӯ низ мураббиёни истаравшанӣ ҷой доданд. Анис Абдуллоев дар гӯштини тарзи озод чемпиони Тоҷикистон байни наврасон ва ҷавонон, ғолиб ва ҷоизадори мусобиқаҳои шаҳрӣ, ҷумҳуриявӣ ва вилоятию байналмилалӣ гардидааст. Анис замоне ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекард, 2 маротиба дар чемпионати Тоҷикистон оид ва гӯштини тарзи озод медали биринҷӣ ба даст овардааст. ҳамзамон дар ҷумҳурии Қирғизистон дар як мусобиқаи байналмилалӣ сафарбар гардида ҷоизадори ин мусобиқа низ шудааст. дар вилояти Оренбурги Федератсияи Русия 5 маротиба унвони қаҳрамониро дар намуди бокси тайландӣ соҳиб шудааст. дар шаҳри Калининград бошад, борҳо ҷоизадори мусобиқаҳои кушод оид ва панкратион, греплинг ва гӯштини тарзи озод гардидааст. дар авҷи фаъолияти варзишӣ оилаи Анис боз тағйири макони зист кард. ин навбат ва бори чаҳорум ҷавони варзишдӯсти зодаи шаҳри Истаравшани вилояти Суғд бо аҳли хонаводаи худ роҳ пеш гирифт ҷониби канори дигари уқёнус, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико. онҷо низ Анис Абдуллоев худро қурбони варзиш кард. аз рӯзҳои аввали зиндагӣ дар кишвари дигар дар пеши худ мақсад гузоштааст ки муаррифкари Тоҷикистон мешавад. ӯ дар Амрико фаъолияти худро ба намудҳои варзиши размӣ равона сохта, дар мусобиқаҳои омехтаи ғайрикасбӣ ва панкратион 30 рақобат анҷом дода 28 ғалаба ба даст овардааст. баъд аз тамринҳои зиёду вохӯриҳои пайдарҳам, ӯ дарк намуд ки вақти он расидааст ки дар муҳорибаҳои омехта рақобатҳои ҳирфаиро анҷом диҳад. бо ситоди мураббиёни худ сари мақсад омаданд ва дар муҳорибаҳои омехтаи касбӣ 2 набард анҷом дода ки дар ҳардуи он ба ғалаба даст ёфтааст. дар намуди варзиши панкратион, бокс ва гӯштини тарзи озод унвони устоди варзиши дараҷаи 1 мебошад. падари Анис Абдуллоев низ варзишро дӯст медорад. ҳамин аст ки фарзандони ӯ варзишро яке аз шуғулҳои дӯстдоштаи худ интихоб карданд. Хотел бы поблагодарить в первую очередь свою семью, которая меня поддерживает, а также всех родных и близких с моего города Истаравшан. И хочу привет передать городу Калининград, клубу «Легион Самбо». дар оилаи онҳо на танҳо Анис варзишкор асту барои расидан ба қуллаҳои мурод талош мекунад, балки бародари хурдии ӯ Азиз низ варзишгар мебошад. падару модар интихоби Азиз ва Анисро ҳамеша ҷонибдорӣ мекунанд. бародарон барои тақвият додани риштаи варзиш ва иштирок кардан дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳамеша тамрин мекунанд. ва ин боиси ифтихор аст ки дар як гӯшаи дигари дунё 2 тан аз бародарон ки азодаи Тоҷикистонанд ҳамеша барои парафшон кардани парчами Тоҷикистон заҳмат мекашанд ва ҳеҷ вақт ватан ва зодгоҳи худро фаромӯш намекунанд. охирҳои моҳи июни соли 2022 дар корномаи варзишӣ ин ҷавон писари қавииродаи ватандӯсти тоҷик ки дар Амрико иқомат мекунад, як набарди муҳим ва имтиҳони сахту сангин интизор буд ки дар муҳорибаҳои омехта ӯ бар муқобили як тан аз рақиби пурқувват ва соҳибтаҷриба бояд ба майдони диловарӣ бармешуд. омодагиҳои Анис Абдуллоев бо ҷамъи мураббиёни худ дар толори варзишӣ барвақттар шурӯъ шуда буд, зеро ҳамагон медонистанд ки ин набард метавонад аз лиҳози равонӣ низ ба варзишгари тоҷик таъсир гузорад, зеро дар чунин мусобиқоти сатҳи баланд размгари қавииродаи тоҷикро зарур буд ки дастболо бишавад ва исбот бикунад ки ӯ дар муҳорибаҳои омехта воқеан ҳам пурра, пухтаву расидааст ва метавонад бар муқобили дилхоҳ рақиб зурубозу бисанҷад. ҳунарнамоии Анис Абдуллоевро дар ин мусобиқаи сатҳи баланд тоҷикони муқими Амрико дастгирӣ карданду аксарашон барои тамошо аз наздик ба макони баргузории мусобиқа омада буданд.
дар ҳама лаҳзаҳо Анис Абдуллоев бо парчами ҷумҳурии Тоҷикистон ба майдон ҳозир мешуд, ки ин аз дорои ҳуввияти баланди миллӣ, ватандӯстию ватанпарастӣ, муаррифии ватани азиз дар арсаи байналмилалӣ дарак медиҳад. Анис Абдуллоев аз оғози корномаи варзишии худ ҳамеша талош мекунад, то ватану миллат ва кишвари худро дар ҷаҳон муаррифӣ созаду барои ҳамагон исбот созад, ки тоҷикон аз азал мардуми ватандӯст, ватанпарвар ва ҳамеша варзишкор буданд. ҳамин аст, ки рақобати Анис Абдуллоев дар рӯ ба рӯи як тан аз рақиби бисёр ҳам арзанда, хубу ҷолиб ва диданӣ сурат гирифт ва дар ниҳоят баъд аз 3 раунди рақобат доварон якҷониба ғалабаро бар варзишгари тоҷик доданд, ки ин пирӯзӣ роҳи Анис Абдуллоевро дар рақобатҳои муҳорибаҳои омехта кушода мекунад ва ҳамакнун ӯ дар мусобиқаҳои бозам сатҳи баландтар ҳунару маҳорати худро месанҷаду бо рақибони пурқувват қуввозмоӣ мекунад. ин ифтихори мост, ки ҷавонони бо тамкину қавииродаи тоҷик дар ҳар куҷое ки ба сар мебаранд, Тоҷикистони азизро муаррифгар мешаванд. Бо мақсади бастани қарордод бо ташкилотҳои бузурги баргузоркунандаҳои мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ пайваста заҳмат мекашанд. ман барои худ ҳадафи бузург гузоштаам ва барои муваффақ шудан ҳар субҳ чашм боз мекунам. мехоҳам қарордодамро бо ташкилотҳои бузург бандаму дар майдонҳои набард ғалаба намоям ва ватани азизам Тоҷикистонро муаррифӣ созам. иқрор шудааст Анис Абдуллоев. умедворам, ки шумораи чунин ҷавонони ватандӯст дар ҳар гӯшаи дунё бозам бештар мешавад ва Тоҷикистони офтобиро мардуми сайёра боз ҳам хубтару беҳтар мешиносанд. мо бошем ба ин бародарзодаҳо, ки парчамбардори миллат дар канори дигари уқёнусанд, барору муваффақият ва қуллаҳои баланди варзиширо таманно мекунем.